созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ки тоҷикистон низ шомили он аст метавонад ба қазияи ҷанг ва хатми он дар Украина ҷалб шавад ва дар муқобили нерӯҳои Иттиҳоди Аврупо ба Русия ҳар гуна кӯмаки заруриро расонад. Ин нуктаро Имангали Тасмагамбетов дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ зикр кардааст. То куҷо ин изҳорот ҷиддӣ аст? Нерӯи ин созмон то куҷо қавӣ ва саҳми Тоҷикистон дар он чӣ қадар аст? ҷалби низомиёни тоҷик ба қазияи Украина дар ҳайати созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ам бошад, то куҷо воқеӣ хоҳад буд ва чӣ паёмад хоҳад дошт? биёед ин мавзӯъро матраҳ кунем. хуб, гапҳо дар бораи ҷалби созмон аз куҷо пайдо шуданд? пас аз оғози гуфтушунӣ дар бораи оташбас ва сулҳ дар Украина, сиёсатмадорони аврупоӣ пешниҳод доранд ки баъди қатъи ҷанг нерӯҳои низомии Аврупо ба ин давлат фиристонида шаванд. гуфта мешавад ки ин нерӯҳо сулҳро назорату ҳифз карда ҳамчун кафили он дониста мешаванд. Русия инро қабул надорад. Дмитрий Медведев, муовини раиси шӯрои амнияти ин кишвар, ирсоли нерӯҳои низомии кишварҳои аврупоӣ ба Украинаро оғози ҷанг бо НАТО арзёбӣ кард. баъди ин Тасмагамбетов аз омодагии созмон барои кӯмак ба Русия хабар дод. созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ барои пешниҳоди ҳар гуна кӯмак дар сурати эҷоди таҳдиди ирсоли низомиён аз кишварҳои аврупоӣ ба Украина омода хоҳад буд, гуфт Тасмагамбетов дар мусоҳибае ба газетаи «Известия». бори аввал нест ки дар пойтахтҳои кишварҳои аврупоӣ эҳтимоли ирсоли нерӯи низомӣ ба Украина баррасӣ мешавад, аммо то ҳол чунин нерӯ дар он ҷо расман ҳузур надорад. сабаб дар он аст ки ин метавонад вазъи минтақаро хатарнок кунад. дар ҳолати эҷоди чунин хатар, саъат дар доираи оинномаи созмон ва албатта розигии аъзои он барои пешниҳоди ҳар гуна кӯмак омода хоҳад буд. бори аввал нест ки ҷалби нерӯҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ба ҷанг дар Украина баррасӣ мешавад. моҳи октябри соли 2022 дар шабакаҳои иҷтимоӣ мактуби ба қавли Дмитрий Медведев ба дабири кулли ин созмон нашр шуд. дар он гӯё Медведев аз кишварҳои узви ин созмон хоҳиши кӯмаки низомӣ карда буд. баъдтар вазорати корҳои хориҷии Русия ин мактубро ба қавли фейк ва талоше барои рахна кардани иттиҳоди кишварҳои узви созмон номид. аммо изҳороти ахири дабири кулли созмони амнияти дастаҷамӣ фейк нест ва хеле ҷиддӣ аст. созмони амнияти дастаҷамӣ соли 1992 ташкил шуда 6 кишвари пасошӯравӣ Тоҷикистон, Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Беларус ва Арманистонро муттаҳид кардааст. ҳарчанд гиривани расмӣ солҳои охир аз ин созмон канораҷӯӣ мекунад. дар ҳайати созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ якчанд воҳидҳо фаъоланд. нерӯҳои дастаҷамии зудамал ки тақрибан 20 000 нафарро дар бар мегиранд, нерӯҳои дастаҷамии вокуниши зудамал 5 000 нафар, нерӯҳои дастаҷамии ҳомии сулҳ 3600 нафар. бояд гуфт ки ҳамаи ин нерӯҳои доимо амалкунанда нестанд. саҳми Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ба ҳисоби миёна 600 низомӣ арзёбӣ мешавад. аммо дар сурате ки нерӯҳои сулҳпарвар ҷалб шаванд, Тоҷикистон метавонад танҳо чанд сад низомиро равона кунад. масалан дар соли 2022 ба Қазоқистон ҳамагӣ 200 низомии тоҷик интиқол дода шуда буд. меъёри калидии ин паймон дар моддаи 4 он сабт шудааст ки мегӯяд таҳоҷум ба як кишвари узви созмон чун ҳуҷум ба ҳамаи кишварҳои аъзо дониста мешавад. дар ин ҳолат ҳамаи кишварҳои узв ба кишвари мавриди ҳуҷум қарор гирифта кӯмаки зарурӣ бо шумули низомӣ мерасонанд ва аз он дифоъ мекунанд. агар низомиёни аврупоӣ ба Украина фиристода шаванд ва агар аз тарафи онҳо ҳамлае ба қаламрави Русия сурат бигирад, танҳо пас аз ин аъзоёни созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ метавонанд низомиёни худро ба он ҷо фиристанд. ва боз як шарт, агар худи Русия аз ин созмон дархост кунад. аммо чунин менамояд ки муроҷиати давлате чун Русия ки худро абарқудрат меҳисобад ба кишварҳои нисбатан кӯчак ғайривоқеӣ аст. вале агар хоҳишам кунад, ин кишварҳо рад карда наметавонанд. бояд гуфт ки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ дар давоми тамоми 30 соли таърихаш ҳамагӣ як бор ба чолиши ҷиддие рӯбарӯ шудааст. соли 2022 дар Қазоқистон дар пасманзари тазоҳурот ва бетартибиҳои зидди ҳукуматӣ Қосимжомарт Тоқаев, раиси ҷумҳури ин кишвар, барои кӯмак ба созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ муроҷиат кард. дар натиҷа ба Қазоқистон наздики 2000 хизматчии ҳарбӣ ва 250 воҳиди техника фиристода шуд. давоми 13 рӯз ин нерӯ амнияти иншооти стратегии кишварро таъмин кард. аммо пештар аз ин ҳолатҳои
буданд ки ин созмон аз иштирок дар муноқишаҳо худдорӣ карда буд. Масалан соли 2010 дар айни муноқиша миёни халқҳои гуногун дар ҷануби Қирғизистон Бишкек аз созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ кӯмак хост, аммо посухи рад гирифт. Арманистон ҳам дар ҷанг барои Қарабоғ бо Озарбойҷон аз ин созмон кӯмак хост ва боз ҳам посухи рад гирифта буд. дар сурати иштироки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ дар муқобили нерӯҳои кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дар Украина он чӣ паёмад барои кишварҳои узв аз ҷумла Тоҷикистон дошта метавонад? ин иқдом метавонад боиси мушкилот дар муносибатҳо бо Иттиҳоди Аврупо шавад. Агар шумо дар хотир дошта бошед, Иттиҳоди Аврупо ҳангоми ҷалби нерӯҳои саъд ба ҳодисаҳои Қазоқистон соли 2022 изҳори норозигӣ карда буд ва норозигии нисбати мақомоти ин кишвар изҳор карда буд, ки онҳо аз ин созмон кӯмак хостанд. иштироки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ пеш аз ҳама паёмади сиёсӣ ва коҳиши нуфузи байналмилалӣ хоҳад дошт. яъне бо дар назардошти он ки бисёре аз кишварҳои ғарбӣ амалҳои Русияро дар Украина маҳкум мекунанд, иштироки дигар кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ аз ҷумла Тоҷикистон дар ин муноқиша метавонад ба муносибатҳои дипломатӣ ва ҳамкориҳои байналмилалии кишвар таъсири манфӣ расонад. паёмади иқтисодии он ҳам эҳсос хоҳад шуд. кишварҳои дигари узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ метавонанд зери таҳримҳои байналмилалии иқтисодӣ қарор бигиранд ва вуруди сармоя ва кӯмакҳои молиявӣ қатъ гардад. ин барои кишварҳои аъзои ин созмон ки аксаран вазъи хуби иқтисодӣ надоранд хатарнок хоҳад буд. ба ҳар сурат умед аз он мекунем ки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ба ҷанги Русия иштирок нахоҳад кард. ба саҳифаҳои мо обуна шавед то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориҳову дурӯғпароканиҳо эмин бошед.